салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. сар мекунем. мо баъди андак таваққуфи зиёд баргаштем, аммо дар вақту соати барои мухлисони Реал ноқулай баргаштем. Арсенал шаби гузашта Реали воимаро хурду партофт. ҳанӯз аз аввал вақте Анчелоти Валвердеро ба хатти дифоъ бурду, Камавинга ба маркази майдон рафту, Алаба ба кору бори худаш саргардон буд, ман гуфтам Реалро бало зад. Агар Тибо Куртуа намебуд, ба фикрам ба Анчелоти ба ҷои Сақлич болту гайка ҳам медодед, хоида метавонист. На коши чап фоида карду, на коши рост. аз канори рости майдон Букайо Сака гӯё ки муқобили ҳеҷ кас бозӣ дошт, гӯё ки дар пешаш касеро намедид. чӣ хеле барояш писанд буд, ҳамон хел бозӣ мекард. барои Давид Алаба фақат пироҳани сурхи Арсенал намерасид ки пироҳани Реалро кашида онро бипӯшад. Деклан Райс имшаб тамоми легендаҳои футболро маҷбур кард ки тамоми голҳои задаи худро як бори дигар тамошо кунанд ва фикр кунанд ки ҳамин хел голҳо ягон вақт зада буданд. он гунаи тӯбро тоб дод ки Роберто Карлос дар минбар чашмонаш аз сараш зада баромад. гӯё ки ӯро махсус оварда буданд то ин голҳоро бо чашмони худаш бубинад. айнан ҳамин гуна гол солҳои пеш Карлос зада буд. Тибо Куртуа тамоман бовар надошт ки аз ҳамон девори дифоъи сохтааш тӯб мегузарад, аммо Райс тӯбро ба кин кадом кӯчаи дигар равон кард. гӯё тӯб парвозкунон аз майдон берун шуду баъд гашта ба дарвоза даромад. голи шедевр буд. Тибо Куртуа бо қадди дарози худ дастонаш нарасид. голи дуюм ҳам бад набуд. боз Деклан Райс аз зарбаи ҷаримавӣ гол зад ва ҳамон замон ба кулли мухлисони Реалу Арсенал суол дод ки кадомаш беҳтар буд. тӯбро ба нуқтаи 90 дарвоза равон кард ки Куртуа як соҳато агар Икер Касилиясу, Мануэл Нойеру, Оливер Кану, Рустам Ятимову умари дарвозабони дастаи деҳаи моро дар якҷоягӣ мегузоштем, гардонида наметавонист. хулас Арсенал дар бозии аввал Реал Мадридро пора кард. Килиан Мбаппеву ситораҳои дигари дастаи шоҳона ба табло менигаристанду боварашон намеомад ки бо ҳамун ҳисоб бой медиҳанд. сар дар ҷои кор бачаҳо тамошо доранд. як мухлиси Барселона гуфт ки такрор тамошо кунед, як Реал мебурад. Микел Артета пеш аз бозӣ гуфта буд ки ман Реалро имшаб шикаст медиҳам ва ба капаш истод. инро тавонист, аммо дар муқобили ҳамаи голҳои шедевру бозиҳои Букайо Сакаву ҳисоби 3-0 кимчиҳои дигар Реал меистад. инро фаромӯш накунед. шоҳи ҷангали Лигаи Чемпионҳо аз ин гуна ҳолатҳо миллиардҳо бор баромаданд. ҳоло кино тамом нашудааст. Арсенал дар 90 дақиқа 3 гол зад, Реал боз 90 дақиқаи дигар дорад. тасаввур кунед, коршиносон гузаштани Реалро аз Арсенал ҳатто 50/50 намедиҳанд. баъзеҳояшон мегӯянд Реал 70/30 шонси гузариш дорад ва баъзе нохалафони дигараш 90/10 доданд. шумо боварӣ доред ки Реал имсолам камбек мекунад? ман ростӣ он қадар не. Интер дар бозии аввали даври якчорниҳоии Лигаи Чемпионҳо бар Бавария ғалаба кард. зарбаи зебои Лаутаро Мартинес ва Интер бо ҳисоби 2-1 дастаи Мюнхениро шикаст дод. дишаб шаби голҳои зебо буд. дар Англия Деклан Райс афсонакорӣ кард ва дар Мюнхен Лаутаро Мартинес ин вазифаро иҷро намуд. ҳоле агар ҳамин голро Лаутаро ба дарвозаи Реал мезад, ҳозир дар ҳамаи сайтҳои интернетӣ ин голро медидем. фикр мекунам голи Лаутаро Мартинес зебутар буд. Лаутаро беҳтарин нишонзани Интер дар таърихи Лигаи Чемпионҳо аст. гол ба дарвозаи Бавария барои ӯ дар ин мусобиқа 19-ум буд ва ӯ дар ин нишондод аз Адриано пеш гузашт. Мартинес аллакай дар 10 бозии Лигаи Чемпионҳо дар мавсими 2024-25 7 гол ба самар расонидааст ки ин сеюмин натиҷаи беҳтарин дар таърихи Интер мебошад. танҳо Эрнан Креспо 9 гол дар мавсими 2002-2003 ва Самуэл Этоо 8 гол дар Лигаи Чемпионҳои 2010-11 бештар аз Лаутаро гол задаанд. барои Бавария ин аввалин бохт дар 23 бозии Лигаи Чемпионҳо дар майдони худӣ буд. Мюнхениҳо дар нимаи дуюм фишор оварданд, вале танҳо дар дақиқаи 85 ҳисобро баробар карданд. Томас Мюллер аз курсии захиравӣ баромад ва дарҳол ба задани гол даст ёфт. барои гол задан ба афсонаи олмонӣ ҳамагӣ 10 дақиқа лозим буд. афсӯс ки Томас дар охири мавсим аз Бавария меравад ва ҳатто ба ӯ шартнома пешниҳодам накарданд. хулас ба мағлубшавии Бавария бар муқобили Интер шояд ман танҳо набудам ки бовар надоштам, аммо як тилисм аст ки дастаҳои зур дишаб бой доданд ва бозингарон голҳои зебо заданд. кӣ медонад бозиҳои оянда мухлисонро чӣ чиҳое интизор аст.
мухлисони дастаи Арсенал зимни як изҳороти ғайрирасмӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ дархост карданд, ки голи дуюми Деклан Райсро ҳамчун беҳтарин гол дар мавсими имсолаи Лигаи Чемпионҳо пеш аз хотимаёбии мусобиқа эълон кунанд. онҳо боварӣ доранд, ки дар бозиҳои оянда дигар ягон бозингар аз ин дида голи зебо задан наметавонад. воқеан гол ба ҳамон кунҷи дарвоза хеле дақиқ расида буд ва ҳатто худи Куртуа гуфт, ки ман дар он ҳолат умуман ин дарвозаро аз гол наҷот дода наметавонистам. воқеан ҳоло кадом шабакаҳои иҷтимоиро накушоӣ голи Деклан Райс аз пешат мебарояд. инам дар ҳоле аст, ки футболбози мазкур дар зиёда аз 400 бозие, ки дар майдон дошт, аз зарбаи ҷаримавӣ гол назада буд. нав дутто зад ва дутои ҳалол. сармураббии дастаи Боруссияи Дортмунд Нико Ковач пеш аз бозии аввали даври чорякниҳоии Лигаи Чемпионҳо бар зидди Барселона дар нишасти матбуотӣ ибрози назар кард. албатта Барселона фаворит аст, аммо шумо фаромӯш накунед, ки соли гузашта Боруссияи Дортмунд дар финали Лигаи Чемпионҳо бозӣ карда буд. мо як дастаи бузургем. шумо мебинед, ки дастаи мо ба пеш ҳаракат мекунад. мо бешубҳа имкони ба даври нимниҳоӣ роҳ ёфтанро хоҳем дошт. аз суханони Нико Ковач нашрияи AS иқтибос овардааст. гап сари ин аст, ки Барселона дигар он Барселонаи қаблӣ нест. фикр мекунам ҳоло ин даста дар Аврупо ягона дастае аст, ки устуворона ва дар як сатҳ бозӣ мекунад. ин мавсим қариб ки ягон бозии бад надошт ва оҳиста оҳиста бозингарони ин тим ба супербозингарони ҷаҳонӣ табдил ёфтанд. ҳама чӣ барои онҳо аз рӯи низом ва нақшаи махсус меравад. қариб ки тамоми дастаҳои топи Аврупоро шикаст доданд. акнун омада ба Боруссия ин ҳама машаққатҳоро тӯҳфа мекунанд. хестед ки хобед. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.